салом тамошобинони азиз, ман Аюб ҳастам ва меҳмони хонадони шумост барномаи навбатӣ дар меҳмонии витаминҳо. имрӯз Фараҳноз кори таъҷилӣ дорад ва ман ӯро иваз мекунам. Чун ҳар вақта имрӯз низ мо кӯшиш мекунем доир ба солим нигоҳ доштани вазъи саломатиятон маслиҳатҳои муфид диҳем. Фасли тобистон дар авҷ аст ва айни ҳол ҳама кӯдакону наврасон дар таътили тобистона қарор доранд, яъне ҳама дар истироҳатанд. аммо мо як нуқтаро бояд қайд намоем ки тобистон на танҳо айёми истироҳату сайру гашт аст. Инчунин дар ин фасл мо бояд организми худро барои пешвози тирамоҳу зимистон омода намоем. Штавре медонем аз нимаи дуюми фасли тирамо то аввалҳои баҳор давраи хуруҷи бемории зуком ва шамолхӯрии роҳҳои нафас ба ҳисоб меравад. Барои он ки ин давраро ба осонӣ паси сар намоем, мо бояд дар тобистон якчанд қоидаҳоро риоя намоем. Ин қоидаҳо кадомҳоянд? мо имрӯз бо шумо якҷо онҳоро хоҳем омӯхт. Меҳмонони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд Муҳаммад Амин ва Идрисҷон. ва барои пешгирӣ намудан аз пандемияи COVID-19 имрӯз низ мо қарор додем бо онҳо мустақиман дар тамос шавем, вале умед дорем дар ояндаи наздик ин мушкилӣ паси сар мешавад ва мо боз имкон пайдо мекунем ки аз наздик бо ҳам суҳбат дошта бошем. хуб, биёед бо иштирокчиёни барномаи имрӯзаамон аз наздик шинос мешавем. Салом. Салом. Салом Идрисҷон. Салом. чӣ тавре ки медонем аллакай моҳи дуюми тобистон низ ба охир расида истодааст ва ҳамаи шумо мактабачагон айни ҳол дар таътили тобистона ҳастед. ба ман мегуфтед ки шумо вақти худро дар ин таътили тобистона ба кадом корҳо сарф мекунед? Дар рӯзҳои таътил ман китоб мехонам, расм мекашам, бо додарам бозӣ мекунам. офарин. Идрисҷон, шумо ба кадом корҳо машғул мешавед? ба корҳои расм мекашам, китоб мехонам, бозӣ мекунам, қати додарам. яъне шумо дар таътили тобистона вақти худро бар корҳои беҳуда сарф намекунед ва кӯшиш мекунед ки истеъдодҳои худро зиёдтар гардонед. чунин аст? Бале. оё шумо медонед ки мо бояд аз ҳар як рӯзи тобистон бо самар истифода кунем, зеро беҳуда нагуфтанд ки порӯи тобистон доруи зимистон. агар мо хоҳем ки дар давраи зимистон камтар ба бемориҳои сироятӣ гирифтор шавем, мо бояд аз ин рӯзҳои гарми тобистон пурсамар истифода намуда масъулияти бадани худро баланд бардорем. шумо дар ин бора ягон маълумот доред? мо бояд бештар гашту гузор кунем. сайругашт дар ҳавои тоза ба ҷисми нерӯ мебахшад. шумо чӣ гуфтан мехоҳед Идрисҷон? дар ин фасл ҷисмамон обутоб меёбад, мо камтар бемор мешавем. бале, гуфтаҳои шумо низ дуруст аст, вале вақте ки мо давраи солимгардонӣ мегӯем, мо бояд кӯдакони тамоми сину солро дар назар гирем, аз навзод то наврас. мувофиқи ақидаи мутахассисони тиб, волидонро зарур аст солимгардонии кӯдаконро аз эвази либос шурӯъ кунанд. чӣ хел нафаҳмидам. барои солим будан либоси махсус лозим аст. чун ин либосҳоро дар дорухонаҳо мефурӯшанд. не, либоси махсус лозим нест. хубтараш биёед сужаи омода намудаи ҳамкоронамонро тамошо мекунем ва сипас суҳбатамонро идома медиҳем. либос организми моро аз таъсири омилҳои зараровари беруна муҳофизат мекунад, вале боз дар навбати худ он метавонад ҷисми моро камқувват созад. бинобар ин ҳам мутахассисон тавсия медиҳанд ки дар фасли тобистон беҳтар аст агар кӯдакони аз 1 сола боло дар хона ё дар ҷойҳои соя, масалан рӯи ҳавлӣ, бо либоси такпӯш бозӣ кунанд. табиист ки ин амалро зина ба зина иҷро намудан лозим. вақте фасли тобистон фаро мерасад, модарон кӯшиш намоянд либосҳои гарму остиндарозро зудтар ба яксу гузоранд. ҳатто дар рӯзҳои аввали фасли гармо ки ҳаво ҳоло на он қадар гарм аст, бикӯшед аз либосҳои остиндароз даст кашед. ин имкон медиҳад ки организм ба ҳавои гарму хунук як хел мутобиқ шавад. дар нимаи дуюми тобистон ки аллакай ҳаво тафсон аст, кӯшиш намоед рӯзона кӯдакони синни боғчаро дар хона бо либоси такпӯш нигоҳ доред. ин зинаи аввали обутоб додани организми кӯдакон дар фасли тобистон мебошад. агар шумо имкони дар лаби кӯл, дарё ё баҳр истироҳат карданро дошта бошед, кӯшиш намоед ҳамроҳи худ кӯдаконро низ гиред. албатта барои волидон бо кӯдаки хурдсол дар назди соҳил истироҳат намудан чандон қулай нест, аммо ба хотири саломатии фарзандатон ба ин қурбонӣ даст занед.
зеро шамолаки форами об ки каме сард аст дар обу тоб додани кӯдакон хеле муфид мебошад. дар чунин макон сари кӯдакро бо кӯлоҳ пӯшонда пояшро луч кунед. бигзор болои хум пойлуч давутоз кунад. ман дар хона дар фасли тобистон либоси бе остин мепӯшам. модарам мегӯянд ки либоси зиёд одамро хаста мекунад. бале модари шумо дуруст қайд карданд. ман ҳам вақте ба деҳа меравам қариб ки бепавзо мемондам. барои ин корам маро ҷанг намекунам. бале зеро онҳо медонанд ки пойлуч гаштан дар рӯи қуми гарм ва ё ин ки хоки гарм ба саломатӣ фоида дорад, вале эҳтиёт шуданро аз хотир набароред, зеро ба ғайр аз фоида шумо метавонед ки зиён низ бинед. масалан, агар дар кӯча пойлуч гардед, ба поятон шишапора, мех ё ягон чизи дигар даромаданаш мумкин аст. бинобар ин ҳам танҳо дар ҷойҳои санҷидашуда ва дар ҷойҳои бехатар пойлуч шумо метавонед ки сайру гашт кунед. ба ғайр аз ин боз обозӣ бо оби хунук дар фасли тобистон ба организми мо фоида дорад. модари ман ҳам вақте тобистон мешавад бо оби ширгарм обозӣ карданро иҷозат медиҳад. бале инчунин аст, зеро ки онҳо медонанд дар фасли тобистон обутоб додани бадан бо оби хунук низ яке аз роҳҳои пурзур кардани организм бар муқобили ҳар гуна бемориҳо мебошад. аммо ин кор низ қоидаҳои худро дорад ва риоя кардани онҳо ҳатмист. нозукиҳои ин амалро дар сӯҷаи навбатии барномаамон бо ҳам тамошо мекунем. марҳамат. обозӣ бо оби гарму хунукро низ табибон яке аз роҳҳои хуби обутоб додани бадан ва баланд кардани масъунияти бадан меҳисобанд. вале чун дар ҳавои сард дар оби хунук барои кӯдакони хурдсол обозӣ кардан чандон хуб нест, бинобар ин ҳам духтурон тавсия медиҳанд ки ин амалро беҳтар аст дар фасли гармо иҷро кунанд. ҳангоми иҷрои ин намуди обозӣ волидонро лозим аст ба ҳарорати об аҳамият диҳанд. дар рӯзҳои аввал ҳарорати оби гарм 34-35 дараҷаро бояд ташкил диҳад. оби хунук бошад бояд аз 17-18 дараҷа зиёд набошад. кӯдакро аввал дар оби гарм ва сипас ба оби хунук даровардан лозим. ҳамин тариқ ҳар рӯз ҳарорати оби гарм 1 дараҷа поён мешавад, оби хунук бошад 1 дараҷа хунуктар мегардад. ҳамин тариқ ҳарорати оби гарм бояд ҳар рӯз 1 дараҷа поён шавад. оби гарм низ бояд то ба 0 дараҷа расонида шавад. барои кӯдакони хурдсол беҳтар аст обозии контрастиро аз нам намудани бадан бо сачоқҳои нам оғоз кунанд. сачоқро аввал ба оби гармтар намуда бадани кӯдакро бо он молиш додан лозим. баъдан ин амалро бо оби хунук иҷро мекунем. вақте организм ба ин кор мутобиқ шуд, метавонед аз ваннаҳои контрастӣ истифода кунед. ҳангоми обозӣ обро аввал аз китву дастон, сипас тахтапушту пои кӯдак рехтан лозим. баъдан метавонед сари кӯдакро тар кунед. дар аввал 1-2 дақиқа ва сипас ин рақамро то ба 4-5 дақиқа расонидан мумкин аст. бачаҳо, канин росташро гӯед, кадоме аз шумо ба ин намуди обозӣ машғул шудаед? ман дар оби хунук обозӣ мекунам, вале бо ду намуд об ҳеҷ гоҳ обозӣ накардам. ман ҳам дар фасли тобистон дар дарёчаи назди деҳаи бобоам обозӣ мекунам, вале дар як вақт бо оби хунуку бо оби гарм обозӣ накардам. ин намуди обозиро обозии табобатӣ меноманд ва табибон бештар ин намуди обозиро ба кӯдаконе тавсия медиҳанд ки масъунияти баданашон суст аст. маълум мешавад ки шумо бачаҳо дар тифлӣ организми пурқувват доштаед, вале дар фасли тобистон ба ҳама кӯдакон гузаронидани ин намуди муолиҷа ба фоидаи кор аст. инчунин дар ин айём риоя намудани реҷаи рӯз низ хеле муҳим мебошад. барои чӣ охир мо дар таътил ҳастем? дар як вақт соат хоб кардану хӯрок хӯрдан шарт нест ку? бале, ман ҳам дар вақти таътил дар вақтҳои ногунук хоб мекунам, зеро шаб то дер бозӣ мекунем ва саҳар барвақт хеста наметавонам. гапи шумо рост. дар давраи тобистон, яъне дар таътил, саҳар барвақт аз хоб хестан шарт нест. аммо агар хоҳед ҷисматон аз ҳад зиёд хаста нашаваду ба ҳама кор вақт ёбед,
ва соли нави хонишро бо қувваю нерӯи тоза истиқбол гиред, бояд реҷаи рӯзро ҳатман риоя намуд. Биёед беҳтараш сӯҷаи навбатии барномаамонро тамошо мекунем. дар фасли тобистон вақте кӯдакону наврасон дар таътили тобистонанд, қисми зиёди волидон ба реҷаи рӯзи фарзандонашон аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд. бисёр вақт ин амали онҳо аз рӯи дилсӯзист. онҳо чунин ақида доранд, ки баъд аз 9 моҳи таҳсил месазад, ки ба фарзандашон каме озодӣ диҳанд. бале, озодӣ додан лозим, вале аз меъёр зиёд не. зеро барои он ки кӯдак ҷисми солим дошта бошад, риояи қатъии реҷаи рӯз аҳамияти калон дорад. махсусан ба кӯдакони хурдсол зиёдтар хоб кардан ба фоидаи кор аст. хоб яке аз қисматҳои муҳими ҳаёти ҳар як инсон ба ҳисоб меравад. ҳангоми хоб рафтан, организми мо қувваи дар давоми рӯз сарф намудаашро барқарор менамояд. маз дар хоб нафаскашиамон оҳиста ва чуқур мешавад. дилзанӣ суст шуда, фишор паст мегардад. мушакҳои дасту пой суст ва ором мешаванд. бинобар ин ҳам беҳтарин намуди истироҳат ин хоби бороҳат аст, махсусан дар фасли тобистон, ки рӯзҳо ниҳоят дарозанду рӯзҳо гарм. риояи ин қоида ҳатмист. хоби нисфирӯзӣ имкон медиҳад, ки ҳам ҷисмамон роҳат кунаду ҳам фаъолияти майнаи сарамон мутаддил гардад. дар як рӯз хурдсолон бояд аз 10 то 14 соат хоб раванд. барои ин бошад, рӯзона ба ҷои дар назди оинаи нилгун ва телефону компютер нишастан, бояд бештар даву тоз кунанд. чун дар фасли тобистон ҳаво аксар вақт гарм аст, хуб мебуд агар саҳару бегоҳ кӯдакро ба ҳавои тоза бароред ва дар вақти гармии рӯз, яъне аз соати 11 то 17 бегоҳ дар хона нигоҳ доред. дар ин муддат ӯ метавонад ҳам бо расмкашӣ машғул шавад, ҳам китоб хонад ва албатта хоб равад. ана акнун фаҳмидед, ки риоя намудани реҷаи рӯз барои чӣ зарур аст. хо дар вақти таътил ва хо дар рӯзҳои дарсӣ кӯшиш намоед, ки реҷаи рӯз дошта бошед ва албатта онро риоя кунед. акнун ба шумо ман як саволи дигар дорам. марҳамат карда бигӯед, ки ба ҷуз оне ки тобистон айёми давутозии сайру гашт кардан ва бозӣ кардан аст, дар ин фасл боз чӣ фаровон мешавад? дар фасли тобистон аксар меваҳо пухта мерасанд. дар ин айём бозорҳо пур аз сабзавотҳо мешаванд. бале, тобистон айёми сабзавоту меваҷот аст ва моро мебояд, ки дар ин фасл аз онҳо ҳарчи зиёдтар истифода кунем ва организми худро аз витамину микроорганизмҳо бой гардонем. бачаҳо, кани марҳамат бигӯед, ки мева ва ё ин ки сабзавоти дӯстдоштаи шумо кадом аст? ман ҳама меваҳоро дӯст медорам. аз хӯрдани тарбузу харбуз ҳеҷ гоҳ даст намекашам. ман ҳам ҳама меваҳоро дӯст медорам, вале клубникаро зиёд дӯст медорам. оҳо, чӣ хел зур! ман ҳам хӯрдани қулфинайро хеле зиёд дӯст медорам ва ҳоло кормандони мо дар бораи хусусиятҳои шифобахшии қулфинай бахшро омода карданд, ки айни ҳол мо онро бо ҳам тамошо мекунем. қулфинай гиёҳест бисёрсола ва майда. мевааш мисли шоҳтут, марминҷон, тамашк ва шаҳтути заминӣ буда сурх ва баъзан гулобӣ мешавад. дар таркиби меваи қулфинай қанд, кислотаҳои органикӣ, клетчатка, моддаҳои пектинӣ, витаминҳои S, E, B1, B2, B6, B12, каротин яъне провитамини А ва микроэлементҳо зиёд дида мешаванд. дар тиб меваи қулфинай ба сифати ғизои парҳезӣ, иштиҳовар, ҳозим ва хунофар ҳангоми бемориҳои гуногуни меъда, ҷигар, дилу рагҳо, камхунӣ, ихтилоли мубодилаи намак ва никриз тавсия дода мешавад. қулфинай ба минтақаи Осиёи Миёна аз Амрикои Ҷанубӣ танҳо дар охири асри 19 омада расидааст. олимон муайян карданд, ки ранги қулфинай аз миқдори моддаҳои фоиданоки таркиби он вобаста аст. чӣ қадаре ки ранги қулфинай сурху кушоду равшан бошад, ҳамон қадар он аз витаминҳои фоидаовар бой мебошад. бисёриҳо аз қулфинай аллергия доранду, лекин истеъмоли онро дӯст медоранд. агар шумо низ ба қатори онҳо дохилед, пас онро бо маҳсулоти ширӣ истеъмол намоед. дар он вақт ба аллергия дучор намешавед. қулфинай дар ҷаҳон ягона бутамевае мебошад, ки тухми он дар дохил небуд дар қисми
беруниаш ҷой гирифтааст. Дар китоби рекордҳои Гиннес қулфинай аз ҳама калон ҳаҷмтарин ба қайд гирифта шудааст ки вазни он 231 грамм мебошад. Барои баланд гардонидани масъулияти бадан дар ҳар фасли пухта расидани қулфинай истеъмол намудани он зарур аст. новобаста аз оне ки қулфинай меваҷоти ширин ҳисобида мешавад, дар он миқдори шакар ниҳоят кам мебошад. барои муқоиса, масалан дар лимӯ миқдори шакар нисбат ба қулфинай зиёдтар аст. дар таркиби қулфинай моддаҳое мавҷуданд ки ба дорувори бедардкунанда монанд мебошанд. бинобар ин ҳам ҳангоми дарди сар хӯрдани қулфинай хеле манфиатовар мебошад. агар дар рӯятон доғи кунҷитак ва холчаҳои майда мавҷуд аст, ба воситаи ниқоби қулфинай шумо метавонед онҳоро тамоман ноаён гардонед. қулфинай инчунин барои мустаҳкам намудани хотира ва пешгирӣ намудани пиршавии ҳуҷайраҳои мағзи сар манфиатовар мебошад. фикр мекунам ки аз ин пас қулфинайро ҳарчи зиёдтар истеъмол мекунед, зеро барои баланд бардоштани масъулияти бадан қулфинай нақши хеле калон мебозад. тамошобинони азиз, инҷо барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. ёдовар мешавем ки мавзӯи барномаи имрӯзаи мо обу тоб додани бадан дар фасли тобистон буд ва иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд муҳаммад аминҷон ва идрисҷон. ва ба хотири пешгирӣ кардани бемории ҳамагири коронавирус COVID-19 мо бо онҳо мустақиман дар тамос будем. шумо низ додаракону хоҳаракони азиз кӯшиш намоед ки бесабаб ба берун набароед ва дар ҷойҳои серодам камтар гардед. агар шумо хоҳед ки дар барномаи мо иштирок намоед, пас бо рақамҳои 2219524 бо мо дар тамос бошед ва ё ин ки ба сомонаи шабакаи мо мактуб ирсол намоед. инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаамон. то барномаҳои оянда хайр!